галзам барои чӣ меларзи ин қадар? Каш тест кунӣ бусадро. барои чӣ қадар ро ба девонаги заданӣ? фикр мекунӣ дили ман барои ту месӯзад? ҳеҷ гоҳ. нигоҳ кун, дарро ҳам маҳкам мекун. ҳеҷ кас нест. кашли бусадро. 10 дақиқа тамом. дар ин ҷо ҳеҷ кас нест. аммо худованд ҳаст ку. худованд ман туро дидесте ку. худованд шармандагӣ мо ҳардуро дидесте ку. беобрӯги мо ҳардуро дидесте ку. аз худо тарс, аз ҳеҷ кас не. маро бубахш.